салом алейкум подписчикони рэп портал, салом алейкум дӯстони азиз. Ин барномаи рэп аналитика мебошад ва ман бовар дорам ки шумо ай овози ма безор шиден. Лекин мутаассифона якчанд муддат барномаҳо бо тарзи озвучка мераванд, барои ки худо медонем ки беморӣ ва карантину дигар ва ба ҳама саломатӣ дар кор, барои ҳамин айни ҳол баранда нест ва барномаҳоро ба тарзи озвучка мебарем. Имрӯз 10 нафар рэпера ҷойгир кардем ки якум ҷора гирифт, ки даҳум ҷора гирифт, шумо мефаҳмед. Дар ҷои даҳуми имрӯзаи мо Сиван қарор дорад. 1300 подписчики нав, вале ягон видео, ягон просмотр надора, барои ки видеои нав напартофтай ва бали да ютубам ягон бал намегира, барои ки ягон видео напартофтагиай. Мегзарем ба инстаграмаш як публикатсияи нав, 672 подписчики нав, 2548 просмотр дар як ҳафта. Балҳое ки дар инстаграм гирифтааст 17 бал мебошад ва бали умумиам 17 бал. Дар ҷои нуҳум қарор дорад RAP.TJ, 400 подписчики нав, 2 видеои нав, 8200 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео сӯхтани ма барои чӣ буд ва балҳое ки дар ютуб гирифтааст 32 бал мебошад. Мегузарем ба инстаграми тубойс йоген. 3 публикатсияи нав, 178 подписчики нав, 3000 просмотр видеои нав ва дар инстаграм 8 бал гирифтааст. Балҳои умумӣ бошад 40 бал. Дар ҷои ҳаштум бошад Dazzle TV қарор дорад. 500 подписчики нав, 7 видеои нав, 41800 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео тарона фит Dazzle. балҳое ки дар ютуб гирифтааст 209 бал мебошад. Мегузарем ба инстаграми RAP.TJ. 4 публикатсияи нав, 427 подписчики нав, 4000 просмотр дар як ҳафта ва балҳое ки дар инстаграм гирифтааст 14 бал мебошад. Балҳои умумӣ бошад 243 бал. Дар ҷои ҳафтум қарор дорад Мастер Сура. 1000 подписчики нав, 3 видеои нав, 33300 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео қиссаи Фирдавс. балҳое ки дар ютуб гирифтааст 330 бал мебошад. Мегузарем ба инстаграми Мастер Сура. 4 публикатсияи нав, 200 подписчики нав, 2000 просмотр видеои нав ва балҳое ки дар инстаграм гирифтааст 4 бал мебошад. Балҳои умумӣ бошад 334 бал. Мегузарем ба RAP.TJ MEB. 200 подписчики нав, 2 видеои нав, 12900 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео Маймуни Барат ва балҳое ки дар ютуб гирифтааст 25 бал мебошад. Мегузарем ба инстаграми RAP.TJ MEB. 4 публикатсияи нав, 600 подписчики нав, 54500 просмотр дар як ҳафта ва балҳое ки дар инстаграм гирифтааст 327 бал мебошад ва балҳои умумӣ бошад 352 бал. Дар ҷои панҷуми имрӯзаи мо қарор дорад Хезе 2020. 1700 подписчики нав, 7 видеои нав, 50400 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео Шахер Симпо Романтика ва балҳое ки дар ютуб гирифтааст 856 бал мебошад. аз сабабе ки Хезе 2020 айни ҳол инстаграми худро надоранд, барои ҳамин мо танҳо ютуби Хезе 2020ро ҳисоб кардему тамом ва балҳои умумии Хезе 2020 бошад 856 балро дар бар мегирад. Дар ҷои чоруми имрӯзаи мо Шон МС қарор дорад. 3000 подписчики нав, 7 видеои нав, 232500 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео Шон МС бо треки Сабр ва балҳое ки дар ютуб гирифтааст 6975 бал мебошад. Мегузарем ба инстаграми Шон МС. 2 публикатсияи нав, 2000 подписчики нав, 78800 просмотр дар як ҳафта ва балҳое ки дар инстаграм гирифтааст 1576 бал мебошад. балҳои умумӣ бошад 8551 бал. Мегузарем ба ҷои сеюм. Дар ҷои сеюм Ralik Official қарор дорад. 3000 подписчики нав, 4 видеои нав, 290000 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео клип Калимаи Беранг ва балҳое ки дар ютуб гирифтааст 8700 бал мебошад. Мегузарем ба инстаграми Ralik Official. 0 публикатсияи нав, 900 подписчики нав, 0 просмотр дар як ҳафта. яъне дар инстаграм ягон бал нагирифтааст ва балҳои умумӣ бошад 8700 бал дар умум. Дар ҷои дуюми имрӯзаи мо Navik MC қарор дорад. 3500 подписчики нав, 5 видеои нав, 269000 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео клип Модари фарзанди ғариб ва балҳое ки дар ютуб гирифтааст 9415 бал мебошад. Мегузарем ба инстаграми Navik 61. 2 публикатсияи нав, 1300 подписчики нав, 10000 просмотр дар як ҳафта. балҳое ки дар инстаграм гирифтааст 130 бал мебошад ва балҳои умумӣ бошад 9545 бал. ва дар ҷои якуми имрӯзаи мо ранги ҳамавақта Барон қарор дорад. ёдовар мешавем ки Барон чандин ҳафтаҳо аст ки фақат ба инстаграми худ ҷои аввали рэп аналитикаи моро ишғол мекунад. Табрик мекунем Баронро ва 3 публикатсияи нав гирифтааст, 8000 подписчики нав, 147
17000 просмотр дар як ҳафта. балҳое ки дар Instagram гирифтааст бар он 11760 балл мебошад. аз сабабе ки бар он ютуби шахсии худро надорад, мо авлод медиаро ҳисоб намекунем, яъне танҳо бо Instagram бар он ҷои аввалро гирифт ва бо 11760 балл дар ҷои аввал аст. бори дигар табрик мекунем бар онро ва ин бор барномаи RAP аналитика. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки 20 сомон кор кардан, пас ба рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед. онҳо ба шумо мефаҳмонанд ки чӣ тавр бояд 20 сомон кор кард. хайр дӯстони азиз, то барномаҳои оянда.